нигоҳ кунед кроссовкиро, ранги куклае бародаро. Не, ҳама размерош ҳастае. Ине кроссовки фирмаи Asis. Дурунуш, берунуш, падушош, качестваш люксае. Инаи фирмаи Fashnion. Фирмаи Adidas. Nike мегуфтен, ина бародаро Nike Ascenirам ҳастае. Короткишам ҳастае, баландошам ҳастае. Ина бародаро Asis, падоби Asis кардагиай. Қойдавиай. бародароне ки экои оригинал мекунӣ, ина нигоҳ кунед. Экои оригиналам ҳастае бародаро. Качестваш девонае, качестваш люксае. бародаро охирони видеода нишон метавонам, агар шахсе ки донаакӣ мегирад, адресаш ҳамаша менависам, кадоме донаакӣ мегирад, ина биёед марҳамат, ҳама размерош ҳаст. бародаро нигоҳ кунед чӣ маркае ки дар кораитон ҳастае дар инҷа. Ина шахсоне ки мехоҳанд ки донаакӣ бигиранд, оли ман адресашро менависамтон бародаро, биёед донаакӣ бигиред. Любой маркаро дора, качествои люкс қатӣ. ина бародаро спорт классоро нигоҳ кунед. ҳарма маркаш ҳастае. Фирмаи Boss. Сабукакай. Ина кадоме летний мега сеткоҳошат мебардорад. Сеткоҳош.